ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Бародарони азиз, ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам пеш аз оне ки ба пайғамбарӣ мабъус шавад, ҳаёти намунавӣ дошт. ҳазрати пайғамбарамон аз синни 13 солагӣ ба тиҷорат шурӯъ кард. ҳазрати пайғамбарамонро дар ин тиҷорат бо дурустӣ ва ростқавлияш мешинохтанд ва лақаби амин, яъне одами ростқавлро доданд. ҳама ӯро бо ростқавлӣ, дурустӣ ва ҳамчун инсони поксириш буданаш мешинохтанд. пайғамбарамон ба синни 25 солагӣ расид ва тиҷорат карданро давом медод. медонед бародарон, аз ҳама сармояи зиёд дар он замон ҳазрати хадиҷа доштааст. ҳазрати хадиҷа он қадар сарватманд буд ки аз Макка нисфи корвоне ки барои тиҷорат ба Шом мебаромад, танҳо молҳои модарамонро мебурданд. ҳазрати хадиҷа модарамон бар зами сарватманд буданаш саховатманд будааст, то дараҷае ки ӯро дар байни халқ модари ятимон ном мебурданд. ҳазрати пайғамбарамон дар Макка бо одоб ва аминияш диққати ҳазрати хадиҷа модарамонро ба худ ҷалб карда буд. дар ин асно роҳбарии корвоне ки бояд ба роҳ мебаромад ба пайғамбарамон пешниҳод кард. пайғамбарамон таклифи модарамон хадиҷаро қабул карда ва корвони ӯро ба хубӣ идора мекард. баъд аз ин ҳазрати хадиҷа модарамон роҳбарии дигар корвонҳои тиҷоратии навбатиро ба пайғамбарамон боварӣ мекард. дар ин муддат ахлоқи пайғамбар ба ӯ таъсир кард. аслан ҳазрати хадиҷа муҳри нубуввати пайғамбарро дида ба ӯ ошиқ шуда буд. ҳазрати хадиҷа ба ахлоқи зебо ва рафтори намунавии пайғамбарамон ошиқ шуда ва бо ӯ хонадор шудан хост. ҳазрати хадиҷа ба пайғамбар пайғом фиристод ки бо ӯ хонадор шудан мехоҳад. ҷаноби пайғамбаро низ аз рафтори хуб ва ахлоқи намунавӣ, иффат ва покдомании ҳазрати хадиҷа хушаш омад ва ин пешниҳодро қабул кард. ҳазрати хадиҷа аз шодӣ ба ҳаво мепарид. баъд аз ин ҳазрати пайғамбар бо ҳазрати хадиҷа рӯбарӯ вомехӯранд. ҷаноби пайғамбар аз шарм ба замин нигоҳ мекард. ҳазрати хадиҷа бошад хушҳол ва ҳаяҷонзада буд. ҳазрати хадиҷа ба пайғамбарамон гуфт: эй муҳаммад, дар байни инсонҳо дурусттарин, ростқавл ва аз ҳама хушахлоқ ту ҳастӣ. барои ҳамин бо ту хонадор мешавам. баъд аз ин ҳазрати пайғамбар ин вазиятро ба амакҳояш гуфт. ҳазрати пайғамбар ҳамроҳи амакҳояш Абу Толиб, Аббос ва Ҳамза ба хозгории ҳазрати хадиҷа мераванд. дарҳол омодагӣ ба никоҳ мебинанд. ҷаноби пайғамбар ва ҳазрати хадиҷа хонадор мешаванд. бо ин иззат, фазилат ва саодату хушбахти зиндагиро оғоз карданд. ин хонадоршавӣ 25 сол идома кард. ҳазрати хадиҷа дар синни 65 солагӣ ин дуньёро падруд гуфт. зиндагии пуршараф бо иззат ва бо ифтихору пушти сар кард. ҳазрати хадиҷа модарамон аввалин зане буд ки мусалмон шуд. баъд аз ба худо ва пайғамбараш имон овардан, ҳамеша модарамон дар назди расули худо буд ва дар ин роҳи пурмашаққат бо қудрату сарвате ки дошт кӯмак мекард. дар ин вақтҳои шиканҷадор ва чиланишиниҳои тобовар аз тарафи мунофиқони Макка ҳамроҳи ҳазрати Алӣ алайҳиссалом дар канори ҷаноби пайғамбар буданд. онҳо ва ҳамроҳи ӯ дар муқобили куфр ва ширку дашномҳои қабеҳ тоқат мекарданд. дигар хусусияти хоси ҳазрати хадиҷа ин буд ки давомдиҳандаи насли мубораки пайғамбари худо буд. ҳазрати хадиҷа модарамон ҳазрати Фотимаро ба дуньё меорад ва насли мубораки пайғамбарамон аз ӯ идома меёбад. бале муҳтарам ҷамоат, ҳазрати хадиҷа модарамон дар тӯли ҳаёташ бо иффат, бо ҳаё, бо тақво, бо ибодат, фидокорӣ ва пайравӣ аз гуфтаҳои пайғамбар ва дар роҳи худо ба ӯ ёрӣ додан ва фарзандҳои муборак тарбия карданаш барои мо намунаи бузурге аст. худои мутаол ба мо ва фарзандонамон мисли ҳазрати хадиҷа имони комил насиб кунад иншоаллоҳ. амин. худо моро дар ҷаннат ҳамсояи ин бандаҳои муборак гардонад иншоаллоҳ.